салом ба кулли мардуми тоҷик ва ҳамаи мардуми тоҷике ки чӣ дар дохили кишвар ва чӣ дар хориҷ аз кишвар зиндагӣ мекунед. Бародарону хоҳарони азиз, боварӣ дорам ки ҷони ҳар яки мо ба лаб расидааст, зеро ҳаёти мо дар муҳоҷират мегузарад ва мор гуспан кардаам, ҳайвон карда ранги ваҳшиҳо вори азоб медиҳанд, нолаи даҳанмона мехӯранд ва умри моро бо азобу бо шиканҷаву бо нами хориву дарбадарӣ хӯрда истодаанд. муроҷиати ман ба ҳамаи шумо он нафарон, алал хусус ба онҳое ки хориҷ аз кишвар зиндагӣ мекунед, онҳое ки хушбахтона зиндагии хубу тинчу наёфтагианд дар хориҷа. бародарону хоҳарон, бо он ки мо зиндагимона дар хориҷ аз кишвар меёвем, ин маънои ӯро надорад ки бетараф аз миллату аз ватани худмон бошем. ва онҳое ки барои гражданствои дигар давлата талош мекунед, шумо кӯшиш кунед ки зиндагии тоҷикистони худмон обод шавад. мо ватани худмонро ба даст биёрем ва ободу осуда назди фарзандонмон, назди волидайнмон дар ватани худмон озод бо забони худмон сухан гуфтаву фарзандонмонро бо ҳавасҳои дилмон ба вояб расонем. бетараф набошем бародарон, хоҳарон. ман боварӣ дорам ки дар байни ин қадар мардҳо занҳои шуҷоатмандам ҳастанд ва ман ҳам яке аз ҷумлаи он нафароне ҳастам ки бетараф аз азобу шиканҷаи бародарону хоҳарони мусалмонмон нестам, зеро ман чандин борҳо худам ба хотири сатри худам дар чанд ҷоҳо боздошт шудам ва вақте ки мо ба боғча фарзандонмонро мебарем, моро аз дарвоза дарон даромада намемонанд, зеро ту сатр дорӣ мегӯям. ва эълони ман ва муроҷиати ман аниқтараш ба шумоҳо, онҳое ки муқобили сатри занҳои мусалмон, алал хусус тоҷикон, муқобили моҳо мубориза мебаред, дар ёд дошта бошед ки рӯзе мешава иншоаллоҳ ба амри худо аз он дарвозае ки мо сатрпӯшҳо медароем бар шумо иҷозати даромада намешавад ва онҳое ки шумо имрӯз халқи тоҷикро мегурезонед, бо ҳар сабабҳо аз ватан беватан мекунед, рӯзе мешавад ки мо соҳиби ватан мешавем ва иҷозати ворид шудан дар тоҷикистон навбати мо мешавад ки дар шумо медиҳем ё намедиҳем. ҳишор шавем. одам, ман боварӣ дорам ки шумо одам намешавем, не ки ҳишор шавем ки сабри мо бо ахир расида истодааст. ин як огоҳӣ аз ҷониби мо халқ ҳаст ва онҳое ки хориҷ аз кишвар, на танҳо аз Русия, балки дар Олмону Англияу дигар ҷоҳо ҳастед, шумо ҳам садо баланд кунед, шумо ҳам тоҷикен, шумо ҳам ҳақдори ҳамун Тоҷикистон ҳастед. илтимос, якамтар нангу номуси тоҷикии худро бедор кунед, зеро мо ватанро аз даст дода истодаем ва ин умри ширине ки якбор бар мо худованд додааст, ба нами хеле ғарибиву ба нами гушнагиву ба нами саргардонӣ гузаронда истодаем. илтимос, биед бо ҳам шавем. бас аз дигар гапҳои беҳуда ки бархезед, мо ҳама бедорем. як роҳеро ёфтан дар кор ки аз дасти ин золимҳои авлодӣ ин Тоҷикистонро озод кунем. бетараф набошед.